نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ما يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. падарону модарону бародарону хоҳарони азизе ки азбаски савол зиёда, ман мехонам комментариҳои шуморо мехонам ки бисёр шикоятҳо ҳам ҳаст ки масалан саволҳои мо ҷавоб нагирифтем гуфта, шояд ин хелшам имкон дорад, вале иншоаллоҳ ки навбат қати ман ҷавоб гуфтан мегирам. Шояд хай ҳафта нашид, ҳафтаи дигар, ҳафтаи дигар нашид, ҳафтаи дигар. Хулас иншоаллоҳ та ай саволи додагит савобам мегирӣ. Агар худатам ки агар ба гӯш карданаш нарасӣ, дигарҳо гӯш мекунанд, фоидаи ӯ суоли тра онҳо бархурдор мешаванд. Хулас бародари азиз, ҳамин шабакае бигем аслие ки ман баромад мекунам, ҳамин Нур ТВ ҳаст. Саволи дигар: дар Русия як духтари узбек дар сартарошхона кор мекунад. Мо рафта сар кам мекунем, дуруст аст ё на? Ба хотири пулро бегона накардан ба мусулмон диҳем. Ана бародарои азиз ва гиромӣ, мӯи сара пас кардан дар пеши мусалмону ғайримусалмон ин гӯем ки ана ҳеҷ як нақше надорад. Агар ин зан намешуду мард мешуд, о бале, ин гӯем нияти шумо, ин фикри шумо, ин иродаи шумо бисёр нек буд, бисёр хайр буд. Вале модоми зан аст, шумо меред дар пеши ин, дасти ӯ вақте дар гардани ту, дар гӯши ту, дар сари ту мерасад, ин барои ту гуноҳ ай. Ин мумкин нест аз нигоҳи шариат. Барои ҳамин аз ин ниятат агар нек бошад, нияти некат бигард, лекин агар мақсад ягон мақсади дигар бошаду бо ҳамин далелу фатво аку раи хута бугӯй биёвуму доим ҳамунҷа бошӣ, ба ин кору ту гунаҳгорӣ. Бира пеши ҳар нафаре набошад, мақсад ҳар як сартароше набошад, ҳичи боке надорад. Шумо маблаға дар ҳамун битен, мард бошад, зан набошад. Бобои ҳоҷӣ, чилостин, қасида, руқия ва қасидаи бурида аз ҳам чӣ фарқ доранд ва кадомашро дар кадом ҳолат бояд хонд? Бародарои азиз ва гиромӣ, дар мардуми мову шумо чилосин мегем, чил ёсин, яъне 40 бор ёсина хондан, ё қасида мегӯянд, хоб, ё ин ки мақсад инҷода гуфтем руқия мегӯянд, ана қасидаи бурда мегӯянд. Инҳоро аз пеш бародарони азиз ва гиромӣ одамои солеҳ, одамои ботақво дар бемориҳои мо мехонданд. Яъне болои як беморда 40 бор ёсина хонданд. Ё агар нафаре ки қасидаи бурда мегӯянд, вале дар бораи қасидаи бурда аз бас ки шумо маълумот надорем, намедонем ки мақсад ин қасидаи бурда чия. Агар таърихи ира донем, агар маъноҳое ки дар даруни ин қасидаи бурда ҳаст, як бисёри бисёр гӯем як аз ҳаёти бисёр зебои паямбармон суҳбатҳо меравад. Хулас бисёр шуниданбоб аст. Вале инҳо ҳеҷ кадомаш ба ҳадису оят собит нашудааст. Фақат мо барои бемор метавонем ки аз оятҳои Қуръон, фарқ надорад хоҳ Ёсин бошад, хоҳ сураи Мулк бошад, хоҳ сураи Фотиҳа бошад, хонем, хоҳ болои бемор да суф кунем, хоҳ дар об суф кунем, беморҳомона битем бинӯшанд. Имкон дорад. Вале мисли имрӯза чилосин мумкин нест. Ана руқияш бихон, ака бо иҷода бо муқобилат пайдо шидагиай, бо ҷинхонҳош ба ёсинхонҳош муқобил шидагианд. Ҳолон ки ҳамашон бечора як мақсад доранд. Мақсадшон ба ҳама маълум аст. Барои ҳамин ҳар як нафаре ки одами бо тақво бошад, бо тавфиқ бошад, шаб зиндадор бошад, қуръонхон бошад, одами солеҳ бошад, барои бемориҳотон биёрен. Иншоалло ҳар як оятеро ки аз Қуръон мехонанд, болои бемориҳотон шуф кунанд, гӯем иншоалло шифо меёбанд. Ҳамаш хуб аст, бародари азиз. Хуб, марде ки бо зани шавҳардор ҳамхобагӣ мекунад, вале намедонад ки ӯ шавҳар дорад, ҳоли ин мард чӣ мешавад дар қиёмат? Яъне хоб гӯем зани марди мард, яъне як мард бо зани шавҳардор ҳамхоба мешавад, оё ҳукми дар шариат чи аст? Дар китоб омадааст ки ман зана биимраатин канат мутазаввиҷа кана алайҳа ва алайҳи фи лқабр нисфа азаб ҳазиҳи лумма. Бародарои азиз, инҷа омад як ҳадисе ки ҳар як марде ки агар зан дорад ё ҳар як марде ки бо зани шавҳардор зино мекунад, Худои меҳрубон дар хонаи қабраш барои ин азоби алоҳида дорад. Медонед чӣ азоб аст? Мегӯяд чӣ миқдор паямбар уммат дорад. Инаки имрӯз агар ба шарте гӯем уммати паямбармон агар дар рӯи олам 2 миллиард бошад, мегӯяд нисфи азоби уммати паямбар бар нафаре мерасад ки ӯ бо зани шавҳардор вақте зино мекунад. Нисфи азоби уммат. Боз дар саволҷавоби пештар ман дар ин боб барои шумо гуфта будам. Боз мегӯям ки ин корҳо хеле зиёд шуданд. Эҳтиёт кунед, аз Худо битарсед. Хоб, бобоҷон мегуфтед ки ошиқӣ дар ислом ҷоиз аст ё на? Аку ин ошиқиҳое ки агар хоҳарои додарои мо дар назар дошта бошанд ки мақсад оли никоҳ нокарда якдигарро дар оғӯш мегиранд, хоб бо якдигар мақсад ҳамхоба мешаванд, шабҳои дароз мақсад дар як ҳолатҳои танҳоӣ бо якдигар мегарданд, рӯзу шаб мақсад дар ошхонаҳову ресторанҳо менишинанд ва инра барои худ ошиқӣ мегӯянд, ин нодуруст аст. Ин нодуруст аст. Барои ҳамин дар ислом ошиқӣ ҳамон аст ки вақте ки шумо занеро ки дар никоҳтон даровардем, шумо ӯ зана дӯст бидоред, ӯ зана мақсад эҳтиром кунем, ба қадри ӯ зан бирасем ё ӯ зан ба қадри мардакш бирасад. Анамин ошиқи зиндагӣ бошен, агар ошиқи ҳурмати якдигар бошен, ошиқи қадрдонии якдигар бошен, ислом ин ошиқиро дастгирӣ мекунад. Ин ошиқиҳое ки шумо шаби дароз бигардину дасти якдигар дар гардани якдигару хоб ва ҳар як кореро ки барои шумо нодуруст аст анҷом диҳен, ин ошиқӣ дар ислом ҳаром, хоҳари додари азиз. Устодҷон, ман муддати 1 сол мешавад бо духтари аммам фотиҳа кардам. Ҳозир дар муҳоҷиратам. Модарам занг зада гуфт, ки ман фотиҳаро мегардонам. Маро дар вақташ бисёр азоб доданд. Намехоҳам аз авлоди падарат зан гирам. Агар духтари аммата гирӣ, туро дар дунё охират намебахшам. Дигар хонаи ман наё. Шумо чӣ маслиҳат медиҳед, бобоҷон? Чӣ кор кунам? Яъне ин додари мо дар фотиҳа будааст. Модараш ба хотири оне ки мақсад ин духтара ки аз авлоди шавҳараш будааст ва шавҳараш ки ин зана ки азоб медодааст, намехоҳам ки мақсад аз авлоди ин ба ин хона мақсад келин биёрам. Ман фотиҳаро мегардонам. Ин маслиҳати хонагитон аст. Шумо метавонед бо падартон, ба модартон якҷоя, додари азиз, маслиҳат кунед. Зеро агар модар ин хел принсип қатъи равад, паго агар ту занам ки биёрӣ, дар ӯ хона рӯз надорӣ. Зеро мо мебинем имрӯзҳо ки аксари зиндагиҳо аз дасти модаро вайрон мешаванд. Аксари зиндагиҳо. Агар баъзан ай дасти келинҳову ай дасти бекорӣ мардҳову аз инҳо ҳам ки агар шавад, аксаранаш ай дасти модарҳо, ай дасти хуштоманҳо вайрон мешавад. Ба ин хотир вақте додари аз агар ту модарат нахоҳаду ира биёрӣ, баъд бисёр рӯзат сиёҳ мешавад. Вақте ки дигар дар хона ки шароиташ надод, дар хона доим ҷанҷол ки кард, ту маҷбуре ки мақсад и зана ё сар битӣ, ё ин ки аз баҳри модарат бигзариву барои мақсад дар дигар ҷо алоҳида зиндагӣ кунӣ. Яъне аллакай дар ҳамун хона як сиёҳиву як бадбахтӣ меяд. Барои ҳамин ба модарат бишинен, ба падарат бишинен, суҳбат кунед, додари азиз. Мегӯянд ҳама вақт ҷомаи ба маслиҳат кӯтоҳ намеояд. Шумо маслиҳат кунед. Ин кор бисёр кори ҷиддие. Барои ҳамин ира фақат маслиҳат кунед. Ира дар ҳамун дохили хона ин корро ман мисол ҳал карда наметавонам. Ира ҳамун шумо худотон мешинену худотон ҳал мекунед. Бародарои азиз ва гиромӣ, бисёри бародаро аз мо аз дохилу аз хориҷ ҳам пурсидистанд ки ҳамин шабакаи аслии шумо кадом аст, то мақсад мо аз ҳамун истифода барем. Ман ба ҳамаи шумо эълон мекунам ки ҳамун шабакаи аслии мо ё саҳифаи аслии мо ҳамин Нур ТВ ҳаст. Шумо бо ҳамин ҳарфҳои русии худмон Нур ТВ бинависен дар Ютуб. Ҳамин саҳифа дар Ютуб ҳаст. Иншоалло шумо аз ҳамин ҷа барномаҳои бигем ҳамун аслии моро дар меёбед ва ҳар моҳе ман ҳаракат мекунам то 3-4 барномаи саволу ҷавоб ё ягон мавзӯеро дар ҳамин мақсад Нур ТВ дохил кунам ва иншоалло шумо аз ин истифода баред. Худованд шуморо хайри дунёву охират насиб гардонад.